Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахште J. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дам чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон намуд реклама, марама чӣ намуд чизои фурӯшӣ, реклама дошта бошем, марама дар WhatsApp имо рӯй кунем. Мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор аст бадро Opel Astra дар кузови карава бо нархҳои арзон. Ҳар сада ду таидига Mercedes 190 ки сайстианиҳои зур, Opel Astra F дар кузови Sedan, Lada Priora, Hyundai Sonata, хоҳаста Chevrolet Lacetti, боз аст камазои боркаш бадро, яъне ки мошинои боркаш. Опшн бо нархҳои арзон мошиное ки ҳамаш соҳибошон равон кардагианд. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор ҳастанд. Дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Хоб, курс имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 164 сомону 50 дирҳам. Навор асар мекунем. Марамат рафт. Якам камази фурӯшӣ имрӯза аст бадрон ки камази самосвал евро 1 аст ки сайстианиҳои беҳтарин. Соли барои 2007 сола ки мотор вал стандарт. Хоб, балонош бадрон 4 та нава мега, яъне дигарош средняя. Ду та дига аккумулятори пачка дорад, салон тоза, камаз хеле ки даст як одамда гаштесай. Ягон камбуди надора, фақат мегири корта пешовери. Айни сезони ҳам хеле камазо аст бадрон, барои санг, хок, хум, обшим айни сезони ҳам хеле камазо ки барои як бизнеси тайёр. Кабина ҳамаш мега нав аст, ягон расход намекунӣ. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Роғун ва фурӯхта мешавад бо нархи 170 русомонӣ ки боз арзонтара мешавад. 170 мега кадоме ки мехарад арзон муомилаи хубам дорад. Хоб, ин ҳамин рақамҳошон ҳастанд, рақамҳои тисела пастани кор мекунад ба кадоми шумо ки ҳам хеле камаз самосвал евро 1 ки лозим аст, марама тамос гирен. Бештар маълумотҳои пурраша худашон фаҳмонда метиҳанд. Дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамхеле рекламаҳои камазҳо, заминҳо, квартира, мошинои майда, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат рой кунед, мо фурӯшта мегузорем. Лайкҳоро фаромӯш накунед, гузорем ва силкаи навор дар WhatsApp имо падилсаш кунед. Мегзарем ба дии мошини фурӯшӣ. Mercedes 190 аст бадрон ки светои сафед сайстианиҳои беҳтарин. Чӣ хеле ки дар комментария бисёр Mercedes 190 суруғ мекардем. Соли барои 1991 аст ки сӯзишфурӯш бензини холияи объём мотораш 2.3 объёмняй коробкаш механикаи сайстиани мошин бадрон беҳтаринай. Мошин 4 та балонаи пачка, яъне ки 4 та балонаи 90%, танировкаи мошин то моҳи декабрай, ҳуҷҷатҳои мошина то моҳи декабра суроғ дорад, кузов тоза, ягон расход надорад, электропакет, салон тоза, пӯсидаги умуман надорад, мошинча беҳтаринай, хадавои 75%. мошин бадрон хеле ки даст як одам нагашта, ягон камбудӣ надорад. Сайзлеш меганем хеле беҳтаринае. Мошини шаҳрия бадрон айни ҳол дар Душанбе қарор дар тарафҳои 9 километр ва фурӯхта мешавад бо нархи 38 русомонӣ ки боз арзона мешавад. 38 мега бо арзон мешавад ва вариантҳои алиши ҳам дорад. Ягон Opel хечебекои соз бошон мега алиш мекунем, ёки ягон мошинои зайчик бошон мега алиш мекунем. Mercedes зайчик ёки Opel хечебекате алиш мешавад. Хоб, якум рақамҳошон аст, рақамҳои Вавилон аст, мобигап пайваст дорад ва дуюм рақамҳошон номерои WhatsApp аст ки инашам пайстани кор мекунад ва дар рақамҳои WhatsApp-ош, яъне ки расида WhatsApp пайваст дорад. Ҳамин WhatsApp бадрон 24 соат кор мекунад. Ҳамин WhatsApp да худашон бисёр, яъне ки нигоҳ мекунанд, метавонед ки дар WhatsApp-шон муроҷиат кунем. Одамои харидор да арзонтар мешавад ва одамое ки алиш мекунанд, марамат Opel хечебек ки ягон зайчикати. Мошини бадрон ягон расход, ягон камбудӣ надорад. Ҳама ҷош кор мекунад, танировка, ҳуҷҷат дорад. Ина марамат Mercedes 190 суроғ кардем, айдаст мошинчаи хуб аст. Хай бояд тайгаст ваш ахида ин ҳамин мошинча не ки зури бада марамат занг занем. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz C-класс бадрон сечка объёмни соли барои 1997 аст ки сӯзишфурӯш бензини холияй. Объём мотораш 1.8 литри объёмняй, коробкаш механикаи сайстиани мошин бадрон беҳтаринай. Мошин полни худ дарун берун ҳама ҷош объёмни кардагӣ, ягон ҷош нест. Мошин бадрон объёмни. 4 та диска, 4 та балонаи пачка, салон тоза, ягон расход дорад, ҳуҷҷатош мегӯяд 11 моҳи дигай.
хоб 4 та балон 80%, хадавои 100% кадаги ҳастад. мошинича хабарон бетаъриф ягон камбудӣ надорад, фақат мегирӣ газ метиҳӣ. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ ва фурӯхта мешавад бо нархи 60 мега бо арзонтара мешавад. ягон Opel Astra-J ҳам боша мегӯяд алиш мекунем, ягон Opel Astra-J Tiomni боша бо хубтарае. тоқа ба Astra-J соз ё ҳамхели светои Tiomni хай бо хитон пешниҳод кунед. ин ҳами рақамошон аст, рақамҳои мегафон баъдрон позитсияни кор мекунанд ва дар рақамошонам ҳам имо, ҳам WhatsApp пайваст дорад. ҳуҷҷат, баллон ҳамаш хадавои кадаги ягон расход намекунед. Марҳамат дӯстони азиз, дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем бо арзонам мешавад. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Chevrolet Lacetti аст баъдрон ки соли барои 2004 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотори 1.8 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ҳуҷҷат дорад мегӯяд соҳибшон, то моҳи феврала ҳуҷҷат дорад. 4 та баллон нав астад. салон тозаҳай, кондитсионер, электропакет, мошин серебристи свет. мошин мега такси гаштагӣ нест, хелае ки даст ягодаи бадородам. мошин то қассуми холия мегӯяд алиш палиш намешавад. мошин 100% ягон камбудиша нагуфтиам. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар ва фурӯхта мешавад бо нархи 35,000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. намхи как нада мега зурай омада бинед. хоб нархаш 35 та мошин дар шаҳри бохтар ин рақамҳои билайн шуда позитсияни кор мекунад ва кадоми шумо ки лозим аст марҳамат тамос гирем, боз арзона мешавад. дӯстони азиз, мошин ҳуҷҷат баллонаш нав аст, ягон камбудӣ надорад, бо 4 дискаи дига дошта. ҳай шаҳри бохтар рафта бинед. марҳамат аз маълумотои пурраш аз дига аз рақамҳои соҳибашон. хоб агар ҳамин хел мошинам агар дошта бошем барои фурӯхтан, марҳамат шумоам роҳӣ кунед, мо фурӯшта мегузорем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст баъдрон дар кузофи седан состоянии вагони беҳтарин. соли барои 1996 астае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотори 1.6 литраи коробка механикаи ҳолати мошин баъдрон беҳтаринай. 4 та баллон пачка, 4 калпак, салон тоза, ягонаш пӯсидагии сарапина надорад. мошинча тозаҳакай. ягон камбудӣ мега расход намекунӣ. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи восе ва фурӯхта мешавад бо нархи 38 мега бо арзонтара мешавад. вариантҳои алишиам дорад, баъдо метавонед ки вариантҳои худтона пешниҳод кунед. агар ягон мошинои созтар агар қиматтарам боша мегӯяд болои мошиншон, яъне шумо да сум метавонед. агар ягон мошинои намедонам Camry, ягон сечкаи объёмни, ягон мошинои соз боша болоиш сум метавонед. опшин вариантҳои худтона пешниҳод кунед. ин ҳамин рақамҳо ҳастанд, рақамҳои Россия ҳастанд, позитсияни кор мекунанд ва дар рақамҳошонам ҳам имо, ҳам WhatsApp пайваст дорад. марҳамат дигар маълумотои пурра ва аниқша аз соҳибашон гиред. илтимос мегӯяд фақат одамони харидор ёки алиш мекардагӣ 38 дар ноҳияи восе сарошна марҳамат тамос гиред. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Lada Priora аст баъдрон намхелаи свето соли барои 2009 солае ки сӯзишвориш бензини холие. объём мотораш 1.6 литраи коробка механикаи сайзтари мошин баъдрон нахадуай. мошина нав яксола ҳуҷҷат кардагар, нав як ҳафта пеш мегӯяд яксола ҳуҷҷат кардем. 4 та баллон мегӯяд 80%, мошин мегӯяд 100%, электропакет, кондитсионер, хай ядум мелечовка дора, хоҳен мекунеша, нахоҳен ҳамин хела меша. мошин мегӯяд хе дигар 100%. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон ва фурӯхта мешавад бо нархи 22000 сомонӣ баъдрон ки бо арзона мешавад. мошинча баъдрон бениҳоят арзон 22000 сомонӣ аст ки 2009 солае ки ихе нархода редки меёбем. не ки акада сарошна сум дар кошта ба ҳам хотир мефурӯшад. якум рақамҳош аст, рақамҳои мегафон кор мекунанд ва дуюм рақамҳошон рақамҳои 500 ишам кор мекунанд. метавонед ки аз ҳамин рақамҳо маълумотои пурраша гиред. мошин дар ноҳияи ёвон яксола ҳуҷҷат кардагӣ 4 баллон 80%, ядум мелечовка кор дорад. марҳамат тамос гирем, боз ягон сум муомила мекунад. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Hyundai Sonata аст баъдрон ки сайзтаниҳои беҳтарин ҳам фурӯшӣ, ҳам алишӣ ба хонаи заминӣ аз Душанбе. Hyundai Sonata светои сафед сайзтаниҳои беҳтарин соли барои 2010 солае ки сӯзишвориш тоқа гази холия. ино баъдрон заводскои гази холӣ мешаванд.
Объем мотораш 2 литра, коробка автомат, сайстани мошин бениҳоят тоза, ягон расход надорад. 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ, 4 баллон пачка, 4 диска, ходовой нормалӣ, салон тоза, электропакет, кондитсионер, родной краска сафед, мошини шаҳрия, яъне дар Душанбе айни ҳол. Нарша 85 та мега бо арзонтар мешавад, ё ки ба ягон хонаи заминӣ кати аз Душанбе алиш мекунад. Обши айн ба хонаҳо аз Душанбе алиш мешавад, хайр дигарша мегӯяд маслиҳат мекунем. ин ҳамин рақамҳои Россия ҳастанд, позитсияни кор мекунанд ва дар ин рақамҳои Россия шудан ҳам имо, ҳам WhatsApp пайваст доранд. 85 000 сомонӣ боз муомила дорад, ё ки ба хонаи Душанбе бода алишам мешавад. дӯстони азиз, мошин айни ҳол дар Душанбе қарор дорад. Кадомтон ки мехарен ё ки алиш мекунем, маромад занг занем. Мошинчаи хубай айдаст натиен. ва хоҳиш дорем ки лайкотона фаромӯш накунем, гузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имоҷӣ дорем, падилчаш кунем. мегзарем ба 8 мошини фурӯшӣ. бояд тайга баъдон аст Mercedes 190 ҳастанд ки бо нархҳои арзон соли барои 1689 ҳастанд ки ҳам бензин, ҳам газ дорад, ҳар даш кор мекунад. Объем мотораш мега 2 литра, объем не мега соби мотора мега нав часпондаги, яъне ки мотораш ҳами ди объем не. Коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бадро хай сайстанаш мега на зур, на бези, ҳолати миёна. ҳуҷҷатошам яъне ки документошам бурчидаги. моторша мега ба қариби мега нав часпондаги мега, ҳами мотораш худуш 10500 сомон мега худуш расход шидаги. айни ҳол мошин дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад ва срочно мега пул дар кора мефурӯшад бо нархи 15000 сомонӣ, бо ягон сумшам арзон мекунад, яъне ки гӯё ки ҳам расходи кадаги хучона. 10500 сомон мотор кадаги ҳастанд, нави пачка, нархи мошина 15000 гуфтесиянд ки бо муомила мешавад. срочно мега пул дар кора. якум рақамошон ҳастанд рақамҳои мегафон ки тоқа WhatsApp дорад кор мекунад ва дуюм рақамошон номерои дастишон ки ахираш 1819. инаш кор мекунад. якумгинаш фақат WhatsApp-и холия мегафон, дуюмгинаш инаи 940 19 18 инаш позитсияни кор мекунад. ба кадом метавонам харид Mercedes 190 ки лозим ҳастанд, маромад занг занем, боз муомила мекунам. бародарон навора то охираш тамошо кунем ва лайк гузорем, боз мошини фурӯшӣ ҳам ҳаста, далш тамошо кунем. мегзарем ба 9 мошини фурӯшӣ. Opel Astra J ҳастанд бародарон, дар кузофи караванаш универсал светои сафед, соли барои 1998 ҳастанд ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.6 литра, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 дискаҳои рамашка, электропакет, 4 баллони 80%, салон тоза, родной краска сафед. Opel Astra J дар кузофи караван универсал нархҳои арзон кати ки ихе нархҳо намеёбем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 38500 сомонӣ ки боз арзона мешавад. бародарон инам хеле сайсари инам хеле солош ками кам ай 40 боланд, лекин чихе гум ай 45 боланд то 70 тара ё нарх доранд. хай 38500 мега боз муомила мекунад, рафта аз пеш бинен ва муомила кунен. агар мошинча савдо нашида бошад, метавонед ки шумо савдо карда гирен, рақамошо тисел. илтимос мега фақат одамони харидор мега занг зананд, одамоне ки ради интерес мега нороҳат накунанд, чунки одамони коргаранд. дар имзо наворам мошини фурӯшӣ буд. То видеои оянда.